просто кун я одама соҳиби ҷои кор кун шахти шароитша хуб кун ноза назша бивардор ман дига ягон гап надорам ягон гап дига надорам ман намедонам шумо ҳам хеле шахсиятот ку чӣ хеле мардакин просто даҳаёт мардак шин просто мардак шин тамом гап дори занг биза қатит гап хани мекунен ку дар суханотон ҷавоб бигирен биен да казат қати гап занен фақат ба азиз умедворим ки хуб ҳастин соғ саломат ҳастин зинда бошен бародаро аз души гап то надорам барои падешкатон зинда бошен шербачо пеша ки чӣ гуфтанем бародаро гап нест бародаро падешка ки ҳестен просто гап то надорам бародаро подписаться кунен по-братски подписаться кунен комент ки подписаться кагнеси подписаться кунен ҳамин видеора падешка кунен бародаро ба соҳибоша бираса комментариҳои хубтона шербачаҳо интизорам бинависонен по-братски баъд дар масъалаи ҳамин кор бародаро мада усто дар кора шербачаҳо хушрӯ гӯш кунен можед даям видеоша баъд мепартомтон усто дар кор май бародаро ана шермардо устои ма суратоша мемонам абделка ва фасада хеле усто дар кораи бародаро комид ки шербачо устоен мақсад устои абделка ва ҳамин хеле чизоен шербачо ма номрои ма ҳастай ҳамаи видеом дар номром ҳастай ба хотири ҳозир ида нагуфтестам следующий видеода ма ҳатман ана мемонам дар мара сурат роӣ кесан ма бояд бирам объёма ай пеш бибинам кора ай пеш бибинам и баъд номер ма мемонам усто фақат усто ҳамин видео фақат барои устоҳо дахл дора бародаро устои абделка фасад хеле чизо баъд шерои нар масъалаи диемаш ман мебинам шумо негатив менависонен бисёр чизо менависонен аксар ма ҳамата дар назар надорам шербачо иҷа ҳастаям та номардош ҳастайда ма ҳамин номардода як калма гап дорам як калма гап я одама як просто нами я одама бар соҳиби ҷои кор кун просто бар соҳиби ҷои кор кун бародар ман ягон гапи безебат намегум бар соҳиби ҷои корш кун шахти шароитша хуб кун ноза низша бивардор ма ҷура намта дистома мевардорам мегум ҳазору раҳмат ман мегум ту мардак будай ман мегум ту даҳаёт мужик будастай я одама нами просто я одама ин ҳамон одамоед ки менависонен ку менависонен оли ман дидестам дар телеграмҳо мара сурат мегиран роӣ мекунан типак ҳаромхӯр бировардестен гап неста зинда бошен гап нест чӣ коре мекунен намекунен бикунен чӣ коре ки мекунен намекунен бикунен скоро оли конкурса сар метам баъд бо бигенам боли баъд бо мегенам раз ки кори ман маъқултон ки набоша скоро конкурс сар метам баъд чизе ки мегем биген пака оли ман ин корода сар кагнестам не ки сар мекунам просто ку даҳаёт мардак шин мардак фаҳмиден ма номрои ма дар лӯбои ҷо ҳаста дар лӯбои ҷо бача ту ҳаминқа мардаки нести ки ту мара занг бизанӣ угӯи бародар ман туда гап дорам намихеле намитаре намихеле гапи чап ман медонам ё нами саплякои нами сапляко кунушона сухта гирифтагиам бахилан мебинен ки нами ма пешравим пеша алҳамдулилло ки пешравӣ мара худованд додестаям худованд мара пеш бурдестаям на твори саплякаш ман ҷа ҳар як шермардое ҳастанд ҳар як бародарое ҳастанд ки алҳамдулилло ки мара дар барам чихтанд дар пастӣ ва дар буландӣ ва лӯбои хел дар барам чихтанд алҳамдулилло аввало худоро шукр дуюм шукрона наи шербачаҳо фаҳмидем иҷа ҳар як апау хоҳар аст ҳар як бародар аст ай калонсол ай калониш то майдаш
лекин ма шумо дар ҳамн қадар мегум да ҳам хеле инсоно да як одама барен соҳиби ҷои кор кунен нозаназ шабвар дорен шарти шароитша муҳайё кунен ма просто гапто надорам дига мардак дем хел мардак мешавам барои ҳам қадар бародарое ки устоен шербачаҳо шермардо комит устоен ма следующий видеода ма мемонам просто видеоро тамошо кунен шербачаҳо дастгирӣ кунен комментария бинависонен комментария лайктон просто видеоро паҳн мекунам подписатсия кунен аз души гапто надорам шерои нар иншолло ай дастмон меомагира мекунем худо нигаҳбонтон боша видеои нава интизор шед